Як кумитаи Созмони Милали Муттаҳид рӯзи 1 декабр дирӯз қарор кард, ки ҳеҷ нафаре аз маъмурияти Толибон дар ин созмон намояндагӣ нахоҳад кард. То имрӯз дар Ню-Йорк дипломате аз Афғонистон намояндагӣ мекунад, ки аз ҷониби ҳукумати пешин таъин шудааст. Агар Созмони Милали Муттаҳид намояндаи Толибонро дар миёни сафирони кишварҳои узв нишонад, ин ба маънои эътирофи байналмилалии Толибон мешавад. Ин хабарро дар Душанбе Муҳаммад Заҳир Ағбар хуш пазируфт, ки ӯ ҳам сафири ҳукумати пешини Афғонистон аст. Барот Юсуфӣ гузориш медиҳад. Орзуманд ҳастам, ки Гурӯҳе аз паноҳандагони афғон дар Тоҷикистон ва сафиру мансабдорони ҳукумати пешини Афғонистон дар Душанбе бо баргузории як ҳамоиш аз тасмими надодани курсии Афғонистон ба Толибон дар Созмони Милали Муттаҳид истиқбол карданд. Ҳамоиш дар бинои сафорати ҳукумати пешини Афғонистон дар Душанбе баргузор шуд. Муҳаммадзоҳир Ағбар ин тасмими Созмони Милали Муттаҳидро таърихӣ унвон кард. بناءً ما به این باور هستیم که طالبان آغاز شکستشان از این روز تاریخی شروع شده. Сафири ҳукумати пешини Афғонистон аз посух додан ба суоли он, ки шуморе аз паноҳандагони афғонро аз Тоҷикистон бозпас ба Афғонистон гардонидаанд, худдорӣ кард. روی مسائل بعدی شده میتونه که یک روز دیگه صحبت کنیم. سلام علیکم. Ҷаноби Ағбар дар робита ба даъвати Созмони Милали Муттаҳид, ки аз кишварҳои ҳамсояи Афғонистон, аз ҷумла Тоҷикистон, ки марзҳои худро барои паноҳандагон боз ва аз ихроҷи онҳо бозпас ба Афғонистон худдорӣ кунанд, чунин посух дод. خوب است. آن چیزی را که جامعه بین المللی تقاضا داره، حتما هر کشور منافع خود را در قبال این مسائل میسنجه. اون تصمیم گیری کشورهاست. در او ما کدام طرح مشخص و نظر مشخصی ندارم. Идораи умури паноҳандагони Созмони Милали Муттаҳид ҳамзамон аз он ибрози нигаронӣ кардааст, ки бозпас фиристодани афғонҳо аз Покистону Эрон ва Тоҷикистон пас аз тасарруфи Толибон афзоиш ёфтааст. Он аз мақомоти ҳамаи кишварҳо даъват кардааст, ки депорти паноҳҷӯёни афғонистониро баст кунанд. Мақомоти тоҷик як зани рӯзноманигори афғонистониро бо 13 узви хонаводааш ба дасти Толибон супурданд. Дар миёни онҳо чанд кӯдак ва ду рӯзноманигору як корманди давлатӣ буданд. Дар ин бора як узви ин хонавода аз макони номаълуме ба Радиои Озодӣ хабар дод. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод бо ин зан суҳбат кард ва ӯ ҳоло дар студия бо мо аст. Ин хонавода, Мирзонабӣ, кай ва бо кадом роҳ вориди хоки Тоҷикистон шудааст? Бале, ин зан нақл кард, ки аз Кобул ба вилояти Бадахшони Афғонистон омаданд ва аввали моҳи ноябр вориди ноҳияи Ишкошим шуданд. Ӯ ва як узви дигари хонаводааш, ки аслан фаъолияти журналистӣ доштанд, дар як нашрияи маҳаллӣ кор мекарданд ва тағояш раиси яке аз ноҳияҳои Афғонистон будааст. Ӯ гуфт, ки аз лаҳзае ки Толибон Афғонистонро гирифтанд, онҳо ба ҷонашон таҳдид эҳсос мекарданд ва зиндагии пинҳонӣ доштанд. Толибон онҳоро барои рӯзноманигорӣ ва тағояшро барои раиси як ноҳияи ҳукумат будан метавонистанд ҷазо диҳанд. Мақомоти марзбон ин ҳодисаро тасдиқ ва ё рад накарданд, вале ба гуфтаи ин зан, ки бо далели амниятӣ номаш бурда намешавад, пас аз як ҳафтаи зист дар Тоҷикистон онҳоро ба дасти Толибон доданд. Ин зан нақл кард, ки замони онҳоро ба Толибон месупурданд, марзбонони оддии тоҷик ашк мерехтанд, вале гуфтанд, ки агар ин корро анҷом надиҳанд, худашон зиндонӣ мешаванд. Вай афзуд, бо вуруд ба Афғонистон тағояшро Толибон боздошт карданд ва 2 ҳафта шуд, аз сарнавишти онҳо хабаре нест. Мирзонаби, мавқеи Тоҷикистон дар робита бо ин ҳодиса ва умуман пазируфтани паноҳҷӯёни афғон чи аст? Бале, Хиромон, дар ин бора мақомоти тоҷик ҳеҷ шарҳе то кунун надоданд. Пештар намояндагии Комиссариати Олии Созмони Милали Муттаҳид дар умури паноҳандагон аз Тоҷикистон хост, ки марзҳои худро ба рӯи афғонҳои паноҳҷӯ бикушояд. Ин намояндагии Созмони Милали Муттаҳид аз бозпас фиристодани паноҳҷӯён аз ҷониби Тоҷикистон нигаронӣ карда буд. Мақомоти тоҷик мегӯянд, 15 ҳазор паноҳҷӯи афғонро қабул карданд, аммо борҳо хабарҳо расонаӣ шуданд, ки мақомоти тоҷик ё ба паноҳҷӯён имкони вуруд надодааст ва ё онҳоро бозпас ба ватанашон баргардондааст. Аз ҷумла тобистони имсол беш аз 5 ҳазор низомие, ки аз дасти Толибон гурехта буданд, аз Тоҷикистон дубора ба Афғонистон фиристода шуданд. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод дар бораи сарнавишти як хонаводае суҳбат мекард, ки аз тарси Толибон ба Тоҷикистон гурехт, вале ин ҳамаро, яъне 14 нафарро, дигарбора ба ватани нооромашон бозпас фиристоданд. Паҳншавии омикрон, як навъи тағйирёфтаи коронавирус, кишварҳои бештарро маҷбур кард, ки аз пайи ҷорӣ кардани маҳдудиятҳо шаванд. Дар Амрико, ки рӯзи 1 декабр нахустин мавриди сирояти омикрон сабт шуд, Кохи Сафед мехоҳад низоми ҳатмии доштани ниқоби тиббӣ дар нақлиётро то моҳи март дароз кунад. Омикрон, ки дар Африқои Ҷанубӣ пайдо шуд, ба беш аз 20 кишвар роҳ ёфтааст. Аммо аслан омикрон чист ва дар борааш чиро бояд донист? Тоҳири Сафар шарҳ медиҳад. Омикрон номи вируси наву тағйирёфтаи ковид аст, ки моҳи ноябр дар Африқои Ҷанубӣ кашф шуд. Олимон аз афзоиши ангезандаҳо дар протеинҳои сатҳи ин вируси такомулёфта нигаронанд, ки бемории ковид-19 бармеангезад. Дар ин шакл вирус вогиртар ва муқовим ба ваксинаҳои мавҷуд мешавад. Ангезандаҳои зиёд дар протеинҳои вирус барои потанҳое, ки аз ваксина ва ё гирифторӣ ба нави делта ҳосил шуданд, метавонанд ноошно бошад. Потанҳо ва масунияте, ки аз нави делта ва ё навъҳои пеш аз он ба вуҷуд омаданд, ба зидди омикрон дуруст муқовимат кардан наметавонанд ва ё баръакс, масунияти бадани онҳое, ки ба омикрон гирифтор шуданд, шояд бемории делтаро хуб нашиносад. Аммо Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ мегӯяд, набояд шитоб карду зуд хулоса баровард. Мо ҳоло намедонем, ки омикрон оё вогиртар аст, сахт бемор мекунад ё ба ваксинаҳо муқовим аст. Олимони Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ ва ҷаҳон саъй доранд посухи ин суолҳоро ҳар чӣ зудтар ёбанд. Бо вуҷуди тағйири таркиби генетикии омикрон, маълум нест, ки он то чӣ ҳад барои сиҳатии омма хатарнок аст. Дигар навъҳои вирус, мисли бета, ки он ҳам дар Африқои Ҷанубӣ пайдо шуд, аввал олимонро тарсонд, вале зиёд паҳн нашуд. Бо назардошти аломатҳои сабуки беморӣ, ки мо мебинем, ҳоло ҳеҷ сабабе барои воҳима нест, чун беморони сахт вазнин нестанд. Ман шифохонаҳоро пурсидам, баъзе шифохонаҳои минтақаи худро, ва яке аз бузургтарин шифохонаҳо фақат як бемори ковид муҳтоҷи оксиген дорад. Онҳо намедонанд, ки бемор делта аст ва ё нави омикрон. Бисёре аз донишмандон бовар доранд, ки ваксинаҳои мавҷуд, андаке ҳам бошанд, инсонро аз вируси нав эмин нигаҳ медоранд. Хушбахтона, масунияти мо он гуна сохта шудааст, ки ба бахшҳои гуногуни вирус вокуниш мекунад. Мо роҳҳои гуногуни муқовиматро ҳам дорем. Потанҳои мо ва дигар ҳуҷайраҳо қисматҳои гуногуни вирусро мешиносанд. Барои ҳамин ваксинае, ки барои навъи нави беморӣ ҳам набошад, асари мусбат дорад. Ин ваксина ҳамчунин ба зидди вирусҳои наве, ки ҳоло меомӯзем, муқовимат мекунад. Бо ин ҳама такомули вирусҳо потанҳо кӯмак мерасонанд. Einschränkend sagen, da sind sehr viele Veränderungen, sogenannte Mutationen. Донишмандон мегӯянд, ваксина на танҳо фард, балки атрофиёнашро муҳофизат мекунад, ҳамчунин теъдоди онҳоеро ҳам кам месозад, ки метавонанд мизбони вируси ковид-19 ва сабаби афзоишу тағйир ва зуҳури навъҳои нави он шаванд. Дар ноҳияи Фархор додгоҳ баҳси деринаи бародару хоҳар барои як хонаро ба фоидаи писар ҳал кард ва амр дод, ки оилаи хоҳар хонаро холӣ кунад. Ҳоло 21 узви як хонавода дар кӯча мондааст. Дастрасӣ ба манзил ва замин аз маъмултарин даъвоҳои додгоҳӣ солҳои охир дар Тоҷикистон аст ва бархилофи расму суннатҳои пешин, зиддиятҳои аъзои як оила барои манзил то рафт бештар мешавад. Маҳмудҷон Раҳматзода дар бораи даъвои ду фарзанди як падар гузориш медиҳад. Ин занро дар фасли сармо бо аъзои 21 нафараи хонаводааш иҷборан аз манзилаш берун кардаанд. Пайкармо Саъдиева ҳоло аксари ашёи рӯзгорашро дар манзили ҳамсоя муваққатан ҷо кардааст. Қисми боқимондаашро бо трактор ба манзили фарзандаш бурдааст. Баҳси Пайкармо, сокини деҳаи Деҳқонободи ноҳияи Фархор, бо бародараш Аббосулло Саъдиев 15 сол қабл сар шуда буд. Фаҳмида, ки ман хона сохтесем, рехтесем, рафтаи хонаро ба ҷои ба номи худаш гузаронда, ба номи худаш хонара гузаронда. Баъд гуфтем, чӣ вай хеле мекунӣ? Якум бор ба наши дар суд додум. Якум соли шашум буд. Дар суд додум, суд ба тарафи ҳамун чие ки тайёр кард буд, ноҳақӣ буд, ҳамаша бекор кард. Пайкармо Саъдиева 18 соли пеш ба хонаи падараш кӯч мебандад. То омаданаш ба ин ҷо ӯ манзили алоҳида доштааст. Пас аз муомилае бо бародараш манзили зисти худро фурӯхта ба ин манзил мекӯчад. Мара ба даст қади як фарзандам омад, дар ми хонааш даровард, гуфт ки мада пул дар корай, ман ми хонаро чорш мекунем, шаҳрда ҳама чиз дорам, вазифа дорам, ту ами хонаро биё бихар. Хариду фурӯши хонаи худашро Пайкармо Саъдиева соли 2004 ва 5 анҷом додааст. Манзили Пайкарморо як ҳамдеҳааш Раҳмонқул Беков харид мекунад. Ӯ мегӯяд, маблағро ба шаҳри Душанбе бурда ба дасти Аббосулло Саъдиев додааст. Ман бурдум сума дар Душанбе, дар Аббос додум, Аббос маро қабул кард, телефон кард ки ами хонаро акай Раҳмонқула бите. Ҳозир Аббос моро фарёд кардан, пурсида будан, Аббос мега ӯ сума ман барои дигар кор аяпам гирифта будам. Дар аввалин ҳалномаи додгоҳи Фархор, ки моҳи январи соли 2006 содир шудааст, даъвои Аббосуллоро беасос хонда онро рад кардааст. Дар ҳалномаи соли 2019 додгоҳи Фархор низ сухан дар бораи иҷборан аз хона пеш кардани Пайкармо намеравад. Танҳо дар бораи тақсими мерос ҳалнома содир шудааст. Додгоҳи олӣ 28 октябр бо қарори худ аз ҷудо намудани ҳиссаи мерос, рӯёндани зарари моддӣ ва бартараф намудани монеагӣ зикр кардааст. Ин даъворо Пайкармо Саъдиева то додгоҳи олӣ бурдааст. Ҳоло ҳамдеҳагон Пайкарморо ҳақ ва Аббосуллоро ноҳақ медонанд. Соли 2004 ами омадагӣ ҳамҷа зиндагӣ мекунам, медонам. Ина то ҳозира. Ай ҳозира на дуруст шид ки ами лоқлапарша бировардай, ам додараш бировардай берунда мондааст. Айҷа бира гуфта. Акнун 2 ҳафта зиёд мешавад, ки дар ин хона Аббосулло Саъдиев зиндагӣ дорад. Молу ашёи хоҳарбузургашро бо 4 оилааш суд иҷрочиён аз хона баровардаанд. Аббосулло Саъдиев дар як суҳбати рӯбарӯ ва бидуни боз кардани дари хонааш ба Радиозодӣ гуфт, ки додгоҳу додситон корро ба манфиати ӯ анҷом додааст ва ба тамоми саволҳо ӯ не, балки намояндаи додситону додгоҳ посух диҳад. Аммо хонаводаи хоҳараш мегӯянд, ки Аббосулло ҳам пули онҳоро гирифт ва ҳам онҳоро аз хонаи худ ва падараш маҳрум кард. Ҳоло Пайкармо Саъдиева ашк мерезад. Ашкаш ба он хотир аст, ки дар ин фасли сард бо аъзои 21 нафараи хонааш дар куҷо сарпаноҳ ёбад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Фархор. Вазорати мудофиаи Тоҷикистон гуфт, ки даъват ба артиш поён ёфт, аммо даъвати ҷавонон ба комиссариатҳои ҳарбии маҳалли зисташон давом мекунад. Сомонаи Вазорати мудофиа навишт, ҷавононро барои омӯзиш ва омодагӣ ба даъвати баҳорӣ ба комиссариатҳо даъват мекунанд. Ҳар сол Вазорати дифоъ пеш аз муҳлат эълом мекард, ки даъвати ҷавонон ба артиш хотима ёфтааст. Ин бор нагуфт, ки нақша 100% иҷро шудааст. Ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Одноклассники ва Твиттер пайдо кунед.